ягон корҳои ғайриоддиву даҳшатнок дар хона рух доданд, бисёриҳо намедонанд, ки ин чие ва дар ин ҳолат чӣ гуна рафтор кунанд. Ва вақте ки намефаҳманд ин чие, ура корҳои полтергейст меноманд. Ҳамин гуна ин мавҷудотро ном мегиранд дар каналҳои англисӣ. Дар хидмону дар байни мардуми рус дамавойҳо. Ҳамада салом алайкум, хушомадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Ин видео ба хотири дархостҳои бародарое ки видеоҳои страшилка хостанд ва дар байни во бисёр дар бораи дамавой мехоста ки ҳам бид марҳамат тамошо мекунем. Бо мегӯм ки оё ин гуна тема давом меёвад ё ин ки не. Ин вобаста аз оне мекунад ки дар давоми 24 соат чӣ қадар тамошобин мегирад ҳамин видео. Ҳамин хотир комментария, лайк, поделиться фаромӯш накунед, агар ки шумо давомиёбии ҳамин гуна темаро хостед. ва барои он хотире ки фикрои ҳар чизои ғайриоддиву даҳшатнока накунӣ ва худат тоқа дар хона натарсӣ, ту метавонӣ вақти худа бо тамошои варзиш бигзаронӣ ва дар тамошои варзиш пул ҳам кор карда мешавад. Агар ки ту угадат карда бутонӣ кадом ҷанговар ё ин ки дастаи бозингар ғолиб мешавад, ту метавонӣ дар бурдию пул кор кунӣ. Ба ссилкаи дар комментария буда бигзар дар сайт регистратсия кӣ ва фаромӯш накун дар вақти якум бор регистратсия кардан ва пур кардани балансат промокоди канала истифода бар, то ки бонус ба даст биёрӣ. Ссилка барои дар сайт регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар якум комментария духта шудагиай. 5 ҳолате ки дамавой дар камера афтид. Рақами якум. Падари ин ду писарча муддати дарозае ки корҳои ғайриоддиро дар хонаш мушоҳида кардагиай. Дари шкафҳо хид аз хид кушода мешуданд. Дар ошхона боша хӯрок гум мешуд. Мебел чапа мешуд. Лекин аз ҳамада чизи даҳшатнокша ӯ дарёфт мекунад дар ҳуҷраи писараш. ин расмҳои кадом ҳаюлаи номаълуму даҳшатнок буд. Баъди расма дидан худи ҳамин рӯз камераи назоратии падар насб мекунад дар ҳуҷра. Лекин ин чизи даҳшатнок маҷбур намекунад хонадора ки муддати дароз интизор шаванд. Шаб кӯдакҳо баъди тамошои телевизион ва бозиҳои видеоӣ хеле ҳам мондашуда ба хоб мераванд. маҳз чизи даҳшатнок дар ҳамин ҳолат рух медиҳад. шаб мо мебинем ки аз пои кӯдак касе ё ин ки аниқтараш чизи нопадид мекашад. бародаро, шумо фикр ақидатон дар ин бора метавонед ки дар комментария бинависед. Дар ҷои дуюм, ман бовар дорам ки бисёриҳои шумо ҳамин намуд ҳолатеро мушоҳида кардагиен ки гурбаҳо ба тарафи чизи номаълум нигоҳ мекунанд, гӯё ки ӯ чизеро мебинанд. Лекин агар мо ба тарафе ки гурба нигоҳ кардестай назар кунем, ягон чиз нест. аз ҳамин хотир аз вақтҳои қадим ҳисобида мешавад дар байни шахсони солхӯрда ки гурбаҳо тавоноиҳоеро доранд ки чизи нопадида метавонанд бинанд. яъне ки ин чизи нопадид чие? оё ин вуҷуд дорад ё ин ки не? шумо метавонед дар комментария бинависед. айни замон мо бошем тамошо мекунем. наворе ки айни замон шумо дидестен, ба фикри бисёри тамошобино ин ҳолатие ки саг бо кличкаи босси маҳз дамавоя дид ва ӯ ҳаракат мекунад ки хонадорро ӯро нишон бидиҳад. соат нимта кам 4 саг хоб нест ва танҳо ба як тараф назорат кардестай. баъди чӣ ба ҷакидан даромада мехоҳад ки хонадорро бедор кунад ва ҳамроҳи худаш бара, то ки чизеро нишон бидиҳад. дар ҳамин вақт камераи назоратии дигаре ки дар кухни насб карда шудагиай афтидани ашёро ба навор мегирад. Аббоси боша ба ҳуҷраи духтарча ворид шуда чизеро дар зери крават мекова. лекин зани хонадор боша ягон чизи ғайриоддиро аз зери крават дарёфт карда наметавонад. агар ки мо фикр кунем ки дар инҷа ягон корсохта ё ин ки монтажа
пас чӣ гуна сага розӣ кунонда мешавад дар ин кор, ки ту ҳам биё рол бозӣ кун. оё дар асл дар ин хона ягон чиз рух додестае ё ин ки ин кор ҳамаш сохтае? Шумо метавонед фикротона дар комментария бинависед. рақами сеюм. ин аз ҳама видеои даҳшатноке ҳастае ки ба фикри тамошобино тавонистанд ки палтаргиҳис, яъне ки дамавоя ба навор бигиранд. видео сабт карда шудагаи соли 2010. бевақтии шабай, кафеи холии меҳмонхона. зан бошад дар стул нишаста инстаграм тамошо дора ё ин ки мумкин ютуб канали мара. ҳамаш оҳиста оғоз мешавад. дар як лаҳза стул тоб мехӯрад. баъди чӣ зан хеле аз ин кор метарса ва мехоҳад ки ба дугонааш занг бизана. ба фикрам ки кори ӯ ба дамавой писанд намеояд. ӯ дубаяк намехоҳад мумкин ва баъдан даҳшата боз даҳшатноктар мекунад. агар ки мо фикр кунем ки ин кор сохтай, бале, мо метавонем ки ягон зира дар танаи стул бандем ва бикашем, лекин партае ки шумо мебинед дар танаи девор мезанад. яъне агар мо фикр кунем ки дар зи бастагӣ буд, зира ӯ тарафша девор қапидагӣ буд, девор кашидестай магар. чӣ фикр доред дар ин бора шумо? рақами 4. баъди дарси тарбияи ҷисмонӣ, ду духтари талабаи мактаб аз Япония каме дар раздевалка меистанд, яъне ки мехоҳанд худшона омода кунанд барои дарси дигар. дар як лаҳза мо метавонем мушоҳида кунем ки дар як ҷои холӣ просто аз воздух як сояе пайдо мешавад ки ба монанди сояи одам буд ва ҳамин гуна чӣ хеле ки пайдо шуд нобуд мешавад. мо метавонем фикр кунем ки ин дамавой буд ё ин ки чӣ буд, вабша майра намедонам, барои он хотире ки дар уҷа дар нест, шиша нест, иҷа деворай. албатта ки ин кора духтаро намебинанд. ҳушон дар гапзанияй мумкин ягон бачара дар бораш гап задестиянд ки дар 23 феврал ту типа дӯст писарта чӣ падарка кардӣ, чӣ накардӣ намедонам. мумкин ин соя ҳамун сояи шахсе боша ки дар 23 феврал наски тӯҳфа кардиан ша вақт чап ба наски дор кашидай ҳамиҷози омадаи қасдгирӣ. ман намедонам ира чӣ хел бифаҳмонам. шумо вариантҳои худтона дар комментария бинависед. рақами 5. моҳи марти соли 2016. метавонем бигем ки ин видео каме ҳам аз дигар видеоҳо дида навтарай, ки дар ин видео дамавой ба навор гирифта шудагае ба гуфти тамошобино ва автори худи видео. дар навор мо мебинем ки чӣ гуна марди ҷавон хобай. аз ҷунбидани пардаҳои тиреза фаҳмида мешавад ки тирезаи хонаи ӯ кушодае. пас чизи ғайриоддӣ дар ин кор чие? тирезаи хона кушодае, шамол боша пардара ҷунбондестай. лекин не бародаро, шумо як бори дигар тамошо кунед. оё шамол метавонад ки маҳз ҳамин гуна пардара биҷунбона? шамол агар пуф куна аз берун пуф мекунад, лекин чӣ хеле ки шумо дестен ба назар мерасад ки пардара касе аз бар тела кардестай. ва чизи ғайриоддиш ва даҳшатнокаш дар он ҳолат рух медиҳад ки мо метавонем дида чизеро ки гӯё аз паси тиреза поидестай. баъдан чизи зуд ба назди камера мегзара, як соя. агар ҳоло ҳам шумода басанда набоша, баъди гузаштани ин соя дар таги адёли ин мард дида мешавад чизе ки гӯё касе ё ин ки чизи ба таи адёл ворид шудестай. ва агар иам барои шумо басанда набоша, бигени бача худаш поша ҷунбондестай, дариш чӣ мегӯед? адёл дар як лаҳза ба суръати хеле ҳам баланд парвоз мекунад. агар ки мо фикр кунем ки бача просто воздух бировардай, но наметавонад ки воздух бировардани ӯ қадар силаи сахт дошта боша ки адёла ба боло партояд. бисёри тамошобино мегӯянд ки дамавое ки дар ин видео ҳастай ӯ ҷинси занона дора. ман намедонам барои чӣ вой фикра кардан. мумкин ба хотири оне ки
ӯ таги адёли ӯ дуромад. Намедонам, лекин намедонам ман дамавои мардонара чӣ хел дамавой бугӯй ё ин ки дамавои занонара чӣ хел бугӯй. Ҷинси ёра чӣ хел бояд ҷудо кунем бародаро, дар комментария бинависен. Дамавои мо ё ки дамавои бек. ҳоло як видеои дигара бародаро дар охир тамошо мекунем, ки як чанд сол пеш дар YouTube баромадагиай ва номаш дамавояй. бале бародаро, дар иҷа ҳалакай понятное, ки ин видео сохтаа ҳамаи мо медонем як шахсе ҳастае, ки бест биниш вуруди монандае. Мумкин зани Чаушеску боша. Дар бораи ин одам мо видео кардагием, будроин тамошо кунем видеои гузаштара ва видеоҳои канали Нава тамошо карданашам фаромӯш накунед. Яъне ки ӯ видеоҳо ҳам даҳшатнокае, лекин муҳимаш онае, ки чизе ки ӯра боз даҳшатовартар мекуна асоси воқеияй. Мисли ин видеое ки ман худам намедонам ки ин асоси воқеӣ дора ё ин ки не, лекин ӯра медонам. Ӯ аз федерални навастнои каналҳои американскӣ гирифтагиай. Яъне ки 100% ҳолатҳои навастнояй, ҳолатҳои рух дода шудагиай. Ҳоло видеои нав бо видеои Николай Чаушеску дар болои экрани шумо баромадагиай. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.